ки мунтазам вазъият дар гузаргоҳҳои марзӣ мӯътадил шуда истодааст. хоб умедвор ҳастем ки ин мушкилотҳо ҳамаш хуб мешавад, ба хотире ки ба умеди ӯ гарданғавсӣ наша гуфтаниям. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. охирон ахбороте ки оиди мушкилии муҳоҷирон ҳозир биромад, мо дар борааш суҳбат мекунем. аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан, телефонҳои шумо растамошка шидагӣ ҳаст ё ин ки не, чунки вақте ки тоҷикистон меоем, телефон растамошка кардагӣ набошад, телефона хомӯш мекунанд. ё як нафаре ки мисол ба саволҳои ҳуқуқии шумо ҷавоб мегардонад. агар муҳоҷироне ки саволҳои ҳуқуқӣ дошта бошед, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед. ҳам консултатсияи юридически барои муҳоҷирон метиҳад ва ҳам проверкаи растамошкаи телефонҳо мекунад. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. хеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия мушкили болои муҳоҷирон бениҳоят зиёд шидагӣ буд ва чандин нишастҳо баргузор карданд ва гуфта мешавад ки имрӯз дар пайи супоридани нота ба сафири рус дар Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷии Русия бо ҳамтои тоҷикаш занг заду тафсилоти қазияро тавзеҳ дод. яъне ки суҳбати телефонӣ анҷом доданд боз дар мавзӯи мушкилоте ки айни ҳол шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон рӯбарӯ шидагӣ ҳастанд. илова намуданд ки тадбирҳо хусусияти муваққатӣ доранд, яъне ки ана ҳамин рейдҳое ки ташкил шидагӣ ҳастанд барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ. Сергей Лавров гуфт ки инҳо муваққатӣ мебошанд ва мо дирӯз низ видео карда будем ва суҳбат карда будем ки мақомоти Федератсияи Русия чунин гуфта ки мисол ин рейдҳое ки айни ҳол ташкил шидагӣ ҳастанд времени мебошанд ва имрӯз боша боз вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия бо Сироҷиддин Муҳриддин суҳбати телефонӣ анҷом доданд ва ҳамчунин низ боз қайд карданд ки аз пайи мақсад осон кардани ана ҳамин мушкилоти муҳоҷирон мебошанд дар шаҳри Москва ва гуфтанд ки таъкид гардидааст ки мунтазам вазъият дар гузаргоҳҳои марзӣ мӯътадил шуда истодааст. ҷонибҳо дар мавриди зарурати ғамхорӣ ба муносибатҳои шарикии стратегӣ ва иттифоқҳои Русия ва Тоҷикистон ки аз санҷиши замон гузаштааст таъкид карданд. худованд розӣ бошад, дар рӯзҳои наздик ба мисли пештара ҳар як мушкилие ки буд баъди ин суҳбатҳое ки анҷом доданд бартараф мешавад, яъне мушкилиҳо паси сар мешавад ва гуфта шудааст ки дар сарҳадҳо чӣ хеле ки мушкилот пайҳам дучор мешиданд шаҳрвандои тоҷик, ҳозир оста оста ҳамин мушкилотҳоро роҳи ҳалша ёфта аз байн бурдесиянд. хоб умедвор ҳастем ки ин мушкилотҳо ҳамаш хуб мешавад ва роҳҳои ҳавопаймову роҳҳои заминӣ бигӯем ба мисли пештара шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия имкони ворид шидан метиҳанд. акнун мо мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ин буд официални як информатсие ки аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии Русия гуфта шидагӣ буд ки ин мушкилиҳо ҳал карда мешаванд ва комментарияҳои шуморо мехонем. Бо диққат бошем, ба саволотон ҷавоб гардонем. як чизи дигара тавсиятон метиҳам, агар нафарҳое ки дар ҳамин рейдҳо рӯбарӯ мешаванд мақсад дастгиртон мекунанд ва бихоҳед барои худтона ки бифаҳмед шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ки не, ё ки мисол регистратсияи шуморо аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запрет ва проверкаи регистратсия мекунад. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат тамом шид ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 май ба анҷом мерасад. Меҳроҷ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди фоизи хизмат гуфтӣ гап мезанам, чӣ шида, гап мезанӣ ё ин ки не? бародарои азизу гиромӣ қадр, ҳозирашда информатсияҳое буд ки боз заруртар буд, мо чанд рӯз ҳамвора видео кардему гап задем ва худованд розӣ боша, боз паго ё рӯзи дига ё ки мақсад рӯзҳои наздикда мо дар ин масъала видео мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, ман дар миёнам грижа дорам, дар Тоҷикистон мара хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб диҳед. агар ки шумо ҳуҷҷати тасдиқкунанда аз духтур дошта бошед, даъват намешавем ба хизмат, яъне ки диск грижа ба хизмат даъват намешавад. як кас нависонда: ман дар ҳаётам документ намекунам ва накардам, не ки дина свободна омадам.
мақсад нависондае ки ман дар ҳаётум документ накардам ва дар поёни комментарияш як сухани безеб нависондае бо ба чӣ хотир хондум махсусан ин комментарияра ба хотире ки ба умеди ӯ гарданғавсӣ наша гуфтаниям як рӯз на як рӯз ба мушкилот дучор мешавӣ баъд мефаҳмӣ ҳаёти ғарибӣ чие ба умеди ин наша ки ту бедокумент мегардӣ ӯ тра ҳеч ка дастгир намекунад шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред қонунгузории уҷраро бояд риоя кунед яъне ки ҳар чизе ки талабот мақсад пешбинӣ кардагие барои шумо ӯ ҳуҷҷатро бояд ки бахтона тахт кунед мақсад ҳамин нафарое ки ба нияти кору фаъолият мераванд патент мегиранд регистратсия мегиранд аз рӯи мигратсиони карташон нигоҳ карда ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд ва он нафарҳое ки беҳуҷҷат мегардану мисол ҳуҷҷат намекунанд умуман худованд нигаҳбонтон боша аввалан лекин гуфтанем ки вақте ки шумо ҳуҷҷат намекунед баъзе вақтҳое ҳастае ки дар аэропорт мепурсанд ай шумо ҳамин ҳуҷҷатҳое ки зарурай ва пешниҳод ки карда натонистӣ запретед мекунанд як кас нависонда ассалому алайкум хизмати пулакиро дар куҷо ҳал мекунам барои ба хизмати алтернативӣ рафтан шумо ба военкомати ноҳиятон мерен муроҷиат мекунед агар ки номнавис кардам баъд аз паси маблағ супориданаш мешавем як кас нависонда ассалому алайкум додар ман рафтам омадам 6 моҳ патент кунам гуфтум маҳкам 5 сола чӣ хел метавонам бурам рафти омадӣ нафаҳмидам мақсади гапа 5 сола баъди омаданат агар запрет дошта бошӣ меги чӣ хел бурам ин ягон роҳ надорад бародари азиз вақте ки муҳлат ба охир расид баъдан метавонӣ ки сафар кунӣ бирай хоб тамошобинони азизу гироми қадр видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.